Дуруд ба ҳар яку яки шумо. Умедворам, дар ин фасли баҳори пургулу тароватбахш сеҳатманду саломат ҳастед. Нигоҳ кунем, мо дар яке аз ҷойҳои дилнишини Душанбе шаҳр қарор дорем ва дар ҳақиқат ин ҷо ба дилҳо наздик аст. Мо бо ҳамин мақсад ба ин ҷо омадем, ки яке аз олимони ҷавон, олимони шинохта, ки дар болои сабза доимо мешинад, ҳамроҳи ӯ саволҷавоб кунем. Хуб, мегузарем бо бахши барномаи асосӣ ва ин духтарчаи хурдсол, ки ҳамагӣ 5 сол дорад, ба саволҳои мо ҷавоб медиҳад. Ассалому алайкум, Сумангул. Шумо хуб ҳастед, тинҷ ҳастед? Баланд гап занед. Аҳволтун хуб? Аҳвол мо хуб аст. Чӣ кораед шумо? Мо чӣ торе? Чӣ кораед? Бекор? Хона ба авқот пухтан метавонед? Бале. Офарин. Бо чӣ кор кардан метавонед хона ба? Хона авто таза метавонаму, бас заф суста метавонаму, либос суста метавонам. Эй, қанда тазан, молодец. Аз куҷо мешӣ ту? Ман аз Душанбе. Аз Душанбе? Э, не, аввал аз куҷо мешӣ? Аввал надарх шудем. Аз Дарх? Дарх куҷо бааст? Песи Айни ба, тарафи Айни ба. Тарафи Айни ба ҳаст. Хай, зинда бошед. Ҳози ҳамин саволое, ки мо то ҳол ҷавоб нагирифтем, шумо ҳамин саволо ба ҷавоб диҳед, хоҳиш мекунам. Ҳамин одам агар ки монда шавад, чӣ кор мекунад? Мешинад. Мешинад, а? Агар ки гушна шавад? Чой мехӯрад. Чой мехӯрад. Агар ташна шавад? Ташна шавад. Саволи қиин. Агар ташна шавад, чӣ мехӯрад? Чой. Чой. Обам мешавад, агар хӯрад? Чоя. Чоя хӯрад, а? Агар об хӯрад, касал мешавад, а? Бояд чой хӯрад, а? Агар сараш дард кунад, касал шавад? Вай медарод, хоб рафт. Бедарод, хоб меравад. Хоб равад, ба сӯз мешавад. Агар ки бо касал шавад, чӣ кор мекунад? Балиса мерад. Балиса мерад. Балиса ба чӣ кораш мекунанд? Вай это. Уколаш мекунанд, дорушам метиҳанд. Э, молодец, молодец, молодец. Агар либосоша чиркин кунад? Либосоша кунад. Либосоша мешуд. Кӣ мешуд? Худаш. Очаш чӣ кор мекунад, очаш? Очаш либосоша мешуд. Мешуд. Эй, молодец, молодец, молодец. Агар ки мактаб равад, дер карда бошад, чӣ кор мекунад? Турма ба метавад. Турма ба метавад. Турма мекунанд? Чӣ ба? Охи дер на хона мебурод. Дер аз хона мебурод, а? Бояд тез мактаб равӣ, а? Офарин, офарин. Ба мошин равӣ, тез мерасӣ ё пиёда? Ба мошин. Ба мошин. Шумо ягон бор мошин ба шистагӣ ҳастед? Мошине ки ба? Мошини. Мошини ки? Додот ба? Э, қандата зан, қандата зан. Додота нағз мебинӣ? Дурӯға нагӯ. Додома нағз мебинам. Қасам хӯр. Қасам ки. Эй, молодец. Очата чӣ? Очама. Нағз намебинӣ? Чӣ ба? Охи мезанад. Мезаната? Э, бо кия нағз мебинӣ? Апамаи акума. Аппату акота. Бибита чӣ? Бибима хо. Э, молодец, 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 молодец. Хуб, ҳамин барои одамое, ки касаланд, чӣ гуфтанед шумо? Касаланд. Як дуо кунед, ки соз шаванд. Аллоҳ акбар, офарин, офарин. Илоҳим, одамои касал чӣ шаванд? Соз шаванд. Соз шаванд. Ҳамин шумо ягон ҷо хондагӣ ҳастед? Куҷо? Айни. Оф. Ва Душанбию. Дағу. Дарғу, боз куҷо? Дарғу, боз куҷо? Вай, Сомонию. Сомонӣ. Молодец. Бо куҷо шумо ҳамин баҳорра нағз мебинед? Ҳамин чиба мешинед, сартон аз дард мемонад ё дард мекунад? Аз дард мемонад. Ин мӯи сартон чӣ ба ранги ролтонай? Ҳа, ҳа, ин мӯи сартон чӣ ба ранги ролтонай? Не, Хушрӯаяй? Ҳа, ин мӯи сартона худотон кардед ё ҳамин хел буд? Ҳамин хел буд. Наёфтета шумо? Э, молодец, молодец. Ҳамин ҳар рӯз хонатон ба шумо ба чӣ метиҳанд, ки мехӯред? Афтоту шӯрбою 74. Шӯрбою афқот. Бо кадом намуд афқот? Шӯъла. Чӣ? Шӯъла. Шӯъла бо чӣ? Нон, чой. Нон, чой, оби ҷӯш. Бо чӣ? Мева, певам, бананам мехӯред? Ҳастай хонатон ба банан? Себ ҳастай? Нок ҳаст? Ошам мекунед, мехӯред ё не? Ҳар рӯз ош мекунед? И молодец. Хонатон меҳмоно мебиён ё не? Мебиён. Шумо чӣ кор мекунед? Худат чӣ кор мекунӣ? Ман ами худат афқот мекунӣ. Молодец. Ту чанд солаӣ? Ҳо. Чор, панҷ ба медарӣ? А, молодец, молодец, молодец. Хай, мардум, агу хай, панотон ба худо, бо барномаҳои дигар ба даъватшон мекунем. А гӯ, панотон ба худо, одамо. Эҳтиёт кунед, гӯ. Наврӯз чӣ шавад? Паноҳ ба худо, Гулгул.